Джанги колонна Столкновение на границе Кыргызстана и Таджикистана. Киргизия оказалась не готова к вооруженному конфликту с Таджикистаном. дуруд ҳамдиёрони азиз, рости вақте ки вориди интернет мешавем ҳар рӯз соат ба соат, дақиқа ба дақиқа, вақте ки мардум аҳл буданашро мебинем, инсон қават равған мегирад. мо як мақола дорем, мебинем ки фалон ноҳия хес аст, фалон деҳот, фалон шаҳр, ҳама устувор астан, хушҳол мешавад инсон. аммо аз як чизи дигар баръакс хело инсон ғамгин мешавад. мо ҳам навор кардем, ё баъдан наворҳоро мебинӣ дар комментария, ҳоло ҳам аҳл будани моро нишон намедиҳад. мо дар кадом мавзӯъ сухан рафта истодааст, мо дар кадом муаммо, аммо онҳо дар комментариҳо чӣ менависанд, чиҳо мегӯянд, тавба кардам. нигоҳ кунед, агар ки аслан бигирем, ҳамин воҳима кори мо мардум, ҳамин воҳимаро ором кардан ки мардум ин қадар воҳима нашавад, чун воҳима рӯҳан инсонро хаста мекунад. аввал далелашро мегӯем, баъд сухан мекунем. давраҳое ки вақте ки тоҷиконро забт мекарданд дар бухоро, ин то ҳамин рӯз ҳам омад, аз ҳамон давраи сомонӣ то имрӯз махсус гурӯҳ буд ки маблағшон медоданд, тоҷикони худамон буданд. баъд дохили бозор ҳар куҷо ома буд, ома ба гуфти ҳозира интернет аст, ҳар куҷо ҳамин ҷои одамдор буд, медаромадану баъд дигар муғулҳо меоянд, тамом мо бой додем, фақат мардума рӯҳияша паст мекард. Тамом ана тамом муғулҳо омадан, акнун онҳо моро чӣ кор мекунанд, ва як армияш бақува ин он. рӯҳан мардума ҳамин гуна мекарданд, махсус сар медоданд дохили мардум. ҳозира дар интернет ҳамон даврара ба ҳамин муқоиса мекунем. агар ки негӯед муфассалтар метавонед дар интернет тоҷикон занед, дар бораи тарихи тоҷикон бо устод Муллоҷонов мо хеле суҳбатҳо кардагим, ҳамашро баъд мефаҳмед ки атрофи чӣ гап зада истодем. баргардем, мо ҳам навор кардем, мардуме гуфтем ки мо аввал ҷанг намехоҳем, ҳеҷ кас ҷанг намехоҳад, касеро напурсӣ ва ҳеҷ касро тела ба ҷанг накардем, аммо гуфтем ҳар кас ки вориди мо мешавад, мо омада ҳастем ки ҳифз кунем падар, модар, ватанро. аммо аксари ваён норозӣ буданд. розӣ набудан аз чӣ? онҷа як гапҳое навиштанд, тавба кардам. наход ки аз кӯдаки гаҳораат сар мекунанд то гузаштаатро, модар ки чиҳо ман намедонам. бовар кунед, худо шоҳид аст, худо шоҳид аст, дар рамазон ҳар чӣ мегӯем аз қалб мегӯем, кордори касе нестем, ё ки мо аллакай ба шахсиятҳо гап назадем. ҳамин одди ҳарчӣ сар шуд ки ҳамин навор кардем, ду калима гап задем барои рӯҳияи мардум вай нашудан. ҳар рӯз мебинем хурсандӣ, аммо медарон як гапҳое мезананд, як чизҳое мезананд ки умуман ман намедонам. ҳамин луғмони ҳаким дар як ваяш мегӯяд, ин гуна фарзандҳои миллат ба монанди ангушти шаштум аст, агар бибуриш мегӯяд дардат мекунад, чун хуни мо аст, фарзанди мо аст. агар гузориш мардум масхарат мекунад, шашум лилак дорад гуфта, пас ҳайрон мешавӣ. аз ин сабаб мақсад, ҳадаф як аст. ҳамин видео навор кардани мо ҳолатҳои тангӣ як ҷо шавем, лоақал бигзор якҷо не, ҳамун даромада ҳар чиз нанависед, дили мардумро сиёҳ накунед. дар ҳамин ҳолатҳое ҳаст ки ростӣ гуфтем, мо аввал ҷанг намехоҳем, чун ҷанг ки шуд, ҷангал ки оташ гирифт, на тар мегӯяд, на хушк мегӯяд, на кӯчак мегӯяд, на бузург, ҳама оташ мегирад. аз ин сабаб баъдан инсонҳое ки навор мекунанд, ворид месозанд, провокаторшон мегӯянд, ҳам аз ҷониби Тоҷикистон, ҳам аз ҷониби Қирғизистон мардумро ба ҳамин вай меандозанд ки инсон ҳамонро мебинад, нафратай зиёд мешавад, ҳамин мехоҳад чизе бикунад. дар ҳамон навори аввал ҳам гуфтем ки ду қувва аст, яке шамшер, дигаре ақле, ки доимо ақл ғолиб баромадааст ва кадом разбору ҷангу чиз бо ҷанг кор ҳал намешавад. дар бадан ҳолатҳо медонем, ҳама розӣ нест ба ин суханҳо, ҳама розӣ нест, аммо ҳамчун як ҷавон фикрамро баён дорам. тамом бар зидди касе неваене, аммо ноаҳл буданамонро мебинем, ростӣ дили одам дард мекунад, чун ангушт гуфтем ки намешавад онҳоро дашном тирӣ. шахсан он нафарое ки дар нафсияти мо расиданд ва ҳатто мегӯянд ки
خودت گیر автомат рафт чикор мекунӣ. дуруст мегӣ. агар шумо оқил бошед сухан ҷои 100 автоматро мегирад. сухан ҷои 100 автоматро мегирад. агар боз қонеъ нашудед, о документальный фильм дар бораи баррандае ки дар ҷанги 41-45 гуфт, о говорит Москва мегӯфт. фаҳмед ки арзишаш чӣ гуна буд ва суханаш чӣ гуна арзиш дошт. ҳоло ахборҳо мебинем аз ҷониби Қирғизистон як чизҳое ки ақли одам бовар намекунад. инҳо кӯдакони моро куштанд ё чиое ки ин ҳолате ҳаст ки ҳар кас ба манфиати худаш дигар истифода мебарад. аз ин сабаб мардуми тоҷик, пеш аз ҳама ба шумо мегӯям ки ба ваҳм дода нашавед. ин аввал он интернет чизҳо мебинед, беҳтарин неъмат ақл аст ки ақлро кор фармоед. зуд рӯафтодаву чиз накунад, чун ҳамун давраи моғулҳо инҳо ин як тактика аст ки инсонро ҳамин гуна мекунанд. ва сухан гӯем, сухан хело зиёд аст, сухан зиёд доштем, аммо дигар вақте ки нишастем ҳуш аз сар рафт. боқӣ худо нигаҳбони шумо. мо ҳама аз як танем, ҳама як миллат ҳастем ва дар ҳамин сарзамин зиндагӣ дорем ва ҳар душман ки омад мо бояд якҷо бишавем ва зарба занем. мо тарафдори сулҳ, бигзор сулҳ шавад. мо боз мегӯем, баъзан нафаро розӣ нестанд, мегӯянд ки қирғизо бародари мо анд, чун гунае ки ҳар рӯз мегӯянд бародар. мо бародарем, бале, ҳам ҳамсояем, ҳам ҳаққи ҳамсоягӣ дорем ва ҳам бародарӣ аз дин дорем. ва чӣ қадар дӯстону робитаву тиҷорату чизҳои зиёд дорем. нофаҳмоиҳо дар ҳар давру замон буд ва мемонад ва ин ҳам мегузарад. ҳар чӣ меояд аз ҷониби худост, фаромӯш насозед. боқӣ худо нигаҳбони шумо. худро эҳтиёт кунед, ба ваҳм дода нашавед, ҳамаш хуб мешавад. беҳтарин яроқ ин дуо аст. дуо кунед дар моҳи шарифи рамазон илоҳи ҷанг нашавад.омин.